گهی از خار میترسم، گهی از مار میترسم، گهی از دار میترسم، گهی بسیار میترسم. ز شر دشمنانم نه، ز مکر یار میترسم. мағозаи молҳои канселярӣ ва китоби килк фарорасии соли нави хонишро барои толибони илм таҳният мегӯяд. мо қариб ҳама гуна маълуматлоти идорӣ ва мактабиро бо назардошти сифат ва завқи шумо аз машҳуртарин тамғаҳои молии дунё пешниҳод мекунем. мо берӯзи истироҳат кор мекунем ва имкон дорем ки фармоишоти бештарро ба дари хонаатон ҳам биёрем. аз кӯчактарин ашёи мактабӣ то бузургтарин мол барои таҳсилу тадрис ин ҷо омодаи харидорон аст. сифати баланд, нархи дастрас, интихоби васеъ ва бархурди инфиродӣ дар килк аст. нишони мо кӯчаи навобод 75А, кӯчаи беҳзод 34 ва ошёнаи дуюми маркази савдои Садбарг. иловатан молумаслоти моро аз марказҳои савдои Пайкар, Ёвар, Ёсин ва Европа харидорӣ карда метавонед. занг бизанед ва ё дар Вайбер бинависед 93 117 15 93 894 33 33. килк, интихоби волидон ва хушбахтии кӯдакон.